О, ана ира меган хона. Ассалому алайкум, бародаро, ҳама каса сӯзак хубаки ҷамъакен. Бародарои азиз, барои шумо дар корвони як хона мемонам. Саҳари усхати хеле хонара худам якум бора навор омадагим, бародароне ки навор гарени бад ба маззае. Нигоҳ кунед, шербачако, болои корвон даем, болои ҳафтахтар. Ина нигоҳ кунед, ки ай ҳамиҷа бозори корвон метова, бародарои азиз, пеши гимназияи Нурдин будай. Ина нигоҳ кунед. Ина гимназияи Нурдин, ина рай корвон, ина ай ҳафтахтар. Бародаро, як бораки дига ҳама каса ассалому алайкум, бародарои азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Сағраи Лақлақӣ. Нигоҳ кунед, ки бигем 10-12 дар хонаи, бародаро, 10-12 дар хонаи, почти бигем хона хонаи апашкай. Фавран пулиш дар корай. Мо дар муроҷиат кард, мо омадем, хонара ба навор мегирем. Соҳибхона мегӯяд, ки и территория заминош худаш як сотихаш 12-13 ҳазор долларай, як сотихаш. Иҷа ҳамагӣ ҷамъу ҷамъ 5 сотихай, бародарои азиз, 5 сотих заминай, бигем 12-13 дар хонае. Хулоса, нархша барои шумо муайян кардем. Соҳибхона мегӯяд, нархиш 135 000 долларай, бо муомила мешавад. Нархш 135 000 долларай, бо муомила савдо мешавад, не ки бепулай. Ба хотири чӣ дар ин территория, бародаро, як сотихиш, соҳибхона мегӯяд, одамое ки дар ҳамин ҷамъ медонанд, чон як сотихиш 12-13 ҳазор доллар будай. Хулоса, аки майда майда барои шумо хонара навор мекунем. Нигоҳ кунед, ки соҳибхона мегӯяд, чизи чораш места, чизи чорашам нишуд кай. Нигоҳ кунед, подписчико, барои шумо ҳам хизмати Сағраи Лақлақӣ. Оли шумо хобен, чӯи кабутай хобтон хестен, дам кунем ба чӯи. Оҳо, аввали е, ба қудрати илоҳӣ, чӯи кабут давидум бирафт. Нигоҳ кун, соҳибхона мегӯяд, ҳамаи чизи чораш места, қариб як ҳар яхо ҳашт нӯҳта кондитсионери дига дорад. И чизи чораша бинем, бародаро, чизи чораш қати фурӯхта мешавад. Хулосаи гап, чӯи кабута дам кун, бачаи уча, бародарои ғариб, апа, хоҳаро, чӯи кабута дам кунен, чӯи кабат кунен, навора тамошо кунен, ки хонаву дар калони бадай. Ман агарам уста бифаҳмонам шуморо майда майда, як хелеш мега пратар бифаҳмон, як хелеш мега хекр. Хулоса, барои ҳамин, подписчико, нигоҳ кунен, инаҷо уже ду хонато нишон додум, анаки бо иҷа сар мешава. Нигоҳ кунем, бародарои азиз. Эҳе, боварам кунем, баги багияй, боварам кунен, и қачиза чора и ҳисобш кунӣ, ба фикрам, ки хона бепул меғалта. Одамое ки мефаҳманд и территорияра, хечон сухан намекунанд дига. Нигоҳ кунед, э, ба қудрати илоҳӣ, бародаро, дар айни навор ман хонаҳоро фуромӯш мекунам, барои хонаҳо бисёри бадай. И чизи шӯрора нигоҳ кунем, ба қудрати илоҳие, ман фуромӯш мекунам, хитон ҳисоб кардам, бигем инаҷа бояд банияш будай. Нигоҳ кунед, о, майда майда метавонем, ки иса барем. Хулосаи гап, конкретный бадай. Инаи оинаи беруниш, инаи чойлобуш, катош. Хулосаи гап, аялам нигоҳ кунена, роҳат кунем, бачоюча. Эҳе, и чизои тобистонара полный дрон даровардагиай холашка. Инем яхдиш 5,5 ҳазор сомонай, инем штанак. Хулоса, аяла нигоҳ кунем, бародарои азиз, лайкора биҷиқени. Навор дирозай, чӯи кабута бе чӯи кабут намегзаре навори ма. Чӯи кабута адман адман дам кунем. Дар охири навор номраи соҳибхонаро, номраи модарам мемонам, вақтон занг мезанем, чӣ маълумоте ки мехоҳед, ай модар мегирем. Инаҷа, хулосаи гап, ки банияй бо берунияй, банияй берунияй. Хулоса, инаиҷа оҷатхонаи берунияй. Анаки бо инаиҷа ворид мешавем, инаиҷара бо якта якта мебинем, чӯча куҷа чияй. Инаиҷа ҷои ҳами подвалай, ба фирм кухнияй, хелияй. Инаиҷа чия? Ина кухнияй, чизи шора, кухниш телевизор дора, бовар кун, кухни шайхона омада, хушрӯ ремонтш. Чизи шорара нигоҳ кунем, бачаҳо, чизи шораша ҳисоб кунед, и сума мегзарам, ирава. Анаки бо инаиҷа медонем, иҷа чӣ бошад? Инҷа калидори дарози дига дора. Хулоса, агар ман медонам, я чия. Ала барои шумо якта якта нишон метем. Инаиҷа хонаи зимистона, э, хонаи тоами зимистонае, ки мисоли бо штанак алоҳида берунда карда буда. Нигоҳ кунед. Инҷа якта дига иҷа дошта, бачаюча. Ана, хулосаи дига инҷа якта дига эй печка алоҳида. Ина як хонаи дарози дига дар иҷа. Хулоса, бародарои азиз, номрои соҳибхонаро мемонам. Ин хона шаҳри Душанбе, дига шаҳр нест ки бигӯм куҷо куҷо, болои корвонай, пеши гимназияи Нуриддин, болои ҳафахтари корвон. Хулоса, нархи наворро фаҳмодумтон. Бо номрои соҳибхона дар хитон, бачаҳоюча, занг мезанем, чӣ маълумоте ки мехоҳем, бо ай соҳибхона мегирем. Боқӣ дига дар паноҳи Аллоҳ бошем, то барномаҳои нави сағираи лақлақӣ бошем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ, бачаҳоюча, хизмат барои шумо буд. Хезинаи хубтон комед, хеста наворро тамошо кунем. Наворро ногузашта намешавад. Аллоҳ нигаҳбонтон.